Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Иншоаллоҳ, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Имрӯз пешаи влоги худ мунасар кардан ман мехоҳам, ки як канали беҳтарина, бениҳоят хуб, шавқовару пурмазмуна ба шумо тавсия бидам. Номи канал Имронҷон Шоуай. Канал асосан канали влоговияй, лекин пухтупазҳои бениҳоят хуб, бомаззане мекунанд. Ин канала ман худам бисёр нағз мебинам, влогошона доимо интизор мешавам, тамошо мекунам. Канала як оилаи тоҷики мо дар Россия, ки ҳамроҳи фарзандошон зиндагӣ мекунанд. Ино ду фарзанд доранд, як духтарча ва як писарча пеш мебаранд. Наворошон бисёр ҳам шавқоварай, дар бораи ҳаёти дур ай ватани чун дар ғарибиё нақл мекунанд, влог мекунанд, намоиш метаҳанд. Дӯстони азиз, дар иҷа бошанд, ино зодрӯзи фарзанд чун Имронҷона ҷашн гирифтестанд. Имронҷон 11сола шидак. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки дар рӯзи зодрӯзи Имронҷон як тӯҳфа кунед. Тӯҳфаи шумо инам бошад дастгирии шумоай. Дар каналшон даромада обуна шавед, дастгирӣ кунед. Ай шумо бисёр ҳам миннатдор мешаванд, шод мешаванд. Шумо як кори хайру савоб мекунед, ки як оилаи тоҷики худмонро дастгирӣ мекунед, бисёр ҳам кори нағз мешавад. Ман ссылкаи канали инора дар комментария якум закрепить мекунам. Даромада ҳатман дастгириашон кунед. Ай номи канали оилаи тоҷик дар Екатеринбург саломи гарму ҷӯшони моро расонед. Ҳамеша дастгири якдигар бошед. Боқӣ дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен. Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. Навори моро то ба охир тамошо кунед, бо мо бошен. Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Ҳозир мо дар автобус тарафи шаҳр рафтестем. Чанд қа буд, ки ай хона намебиромадем, намерафтем. Автобус некрасивый, мега Сабрина. Автобус автобусай. Инам хеле хеле автобус некрасивый, автобус красивый. Ина нигоҳ кунед, чӣ хушрӯакай, ҳамаш соза, как надо. Так грязный, потому что ози ҳаво ҳам хеле, ози ҳам барфи тар буридестай, ки ранги барфҳои Тоҷикистон ҳама иҷо лоя чалан. Инами хеле имрӯз рӯзи шанбеай, рӯзи истироҳат. Мо чанд қа буд, ки хона чӣ гуфта гузаштам, намебиромадем. Фақат моматам иҷа будан, даку мерафтем ҳарс тамошо. Дига очам ки рафта, дига фақат ами рӯзони калта шидаги, ноқадар торик мешавай. Рӯзи истироҳата мефурад, ки ягон камтар одиқ кунӣ, камтар ховта бигирӣ, камтар кору бори хоната бикунӣ. Дига иҷо намебиромадем. Инака имрӯз камтар кор доштем, биромада рафтестем, биромада рафтестем, автобус ин рафтестем своим ходом. Дадаи Сабрина дар кора, ки мошини қати барамон. Инам хеле кору бо рафтем, бо чӣ шидан. Сабрин, фурсат шид, бо снимать мекунем, пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, дар иҷа мо чӣ омадем? Торговый центр омадем. Ира бинед, чӣ хел барои QR код нишон додан, чӣ хел очирадай. Иҷа якта ба якта ҳамаи одаморо нигоҳ мекунанд, QR кодшона, баъд медроем. Хеле намешава бе QR код. Хеле ҳама нишон метаҳад. Сабрина, биё иҷа. Кӯдакора бошад, то 18солара документошона нишон метиҳ. Одамои мисол калон ҳама бояд ки прививка дошта бошанд, QR код дошта бошанд. Инҷа мо чирада истодагим? Ози беста кучирадмо, биёя. Ну, пошли. А? Паспорт. Паспорт тоже надо, наверное. Паспорт есть? О, паспорт нишон медиҳам. QR кода. Одама бинед. Аҳвол нам хеле. Бечораи одамое, ки надоранд QR код, прививка намекунанд, намемонандшон дар омаданӣ. Тоба, аҷоиб замон шид. Ина мо дур омадем, дӯстони азиз, ҳар чира ки. Сабрин, куҷо мерем? Рафтем. Тяньшан. Медорем, Сабрина? Рафтем. Торговый центр дур омадем, дӯстони азиз, чизои дар коримона харидем, лекин снимать кунда фуромӯш кардем, а? Сабрин? Чӣ беҷа маҳкамай? А, может, это вход аюсы бошам? Пошли. Чӣ мехӯрем инҷо, Сабрина? 4. Я же А? Да подожди, что там мне это здесь не очень нравится. Шурпа это есть? Мам, а ты что хочешь? Не знаю. Сейчас посмотрим. А это Да мара хеле овқото намефура, Сабрин. Почему? Ягон чизи худмон боша. Здравствуйте. Дӯстони азиз, оз мо қати Сабрина дар кафе Тяншан шиштагием. Сабрин, чиша овардан? Ина лагманша хай барвақттар овардан уже. Овардан ки? Уже каша хӯрдак. Баъд ина чи маро овардан? Шашлики фарши маро овардан. Кофе заказ кардем, дар ҷа шиштем, а, Сабрин? Шиштем. Инҷа кафе. Окно покажи. М? Треза. Треза. А треза на тарафи берун. Очень красивый вид. Вообще прям. Рӯз омадем иқа тамошо ромадем, чӣ дромадем, торговый центр дромем, якда чиз дар кор будак, лекин снимать накардем, фаромӯш кардем снимать кунем, чизом нагирифтем. Насиб боша, ози меем, обед, обед кардистем, баъд мерем хона, Сабрин? Да. Биги хайр. Мо да иштиҳои таом. Хай, Худо Парвардигор умрша дароз куна, ба ҷои ҳам худаш, ҳам ба ҷои тар зиндагӣ куна. Лицо показывать. Лицо показывать. Лицо показывать. Ҳам тараф. О, Парвардигор. Сиҳатию саломатиш битава. Не, сейчас снимать кадестем. Соз снимать кадестем. Салом тия, чора. Дӯстони азиза. Дӯстони азиз, иночам, хатиш гап задестам. Навасадор шидай, бо як бори дига табрикш кунем, хай. دو هم ما ورمین داشته ما ور بچه بوده شون عمر دراز شون بوده کمی صحت شون بوده روز مقصد شون برسن شد رنگ ما وری به حواسه برسن. Омин. Омин. ایرودم جواب دادم بود بودن روی کدم را О, خونه مامش روی کدم. вот что, мне права не Выключать? Что? Ой. Чӣ тамошо Чӣ тамошо кардистам дар бораи Абдурозиқ? Абдурозиқа медонӣ? Абдурозиқа Барон. Майдакайова. Короче, дар бораи ҳамин бебухшмаш. Ози ҳама дар бораи ами чӣ мекунад, видео мекунад дар Ютуб. Медонӣ, Абдурозиқ кияй? Где думаешь, чем? Не майдакая? Ну да. Ақидаи ту чист, Сабрин? Хай, а что там произошло? Как это? Чӣ гап шидай? Ами Абдурозиқ худаш як бачаака, ранг лилипутай, қадаш паст какай, майдака, 18 сола, 19 сола ам қадарай. Да як чизи зиндагӣ мекунад, да Панҷакен, дар мобайни кӯҳҳо зиндагӣ мекарданд. Ӯ бачак знаменитый набудак, яке овози хушрӯ дора, хай, талант дора. Як бор дар Инстаграме, дар ҷое ки мебинаш, Барон мебинаш. Барон як реперай знаменитый. Мебинаш, баъд мерава, амуҷа мегира, меёраш, аму Панҷакин мегира, меёраш, знаменитый ш мекунад. Чӣ гап, хулоси гап, да, короче, знаменитый ш мекунад. Баъд чӣ мекунад? Баъд то Москва, то ҳамаи ҷоро мегира, мебараш, Дубайш мебарад, ки Дубайда, короче, дига одамо қати шинос мешава, боида бойтар одамо қати, арабо қати шинос мешава. Мега, ки ман қати ҳамиё местам, қати ҳамиё кор мекунам. Фаҳмидӣ? Ақидаи чия, хай? Чӣ гуфтанӣ? Хай, хай, ман намедонам, ақидаи ман чия. Ман мегӯм, ки ман наметонам ичи гуфта, судить када, барое ки ман уҷада набудам. Ман ҳамаи ситуация намедонам, чӣ хели будай, чӣ будай, чӣ байтари шидай, да, чӣ ба уҷада истодай, ки прав, ки виноват, ман намедонам. Барои ки ман ҳичи гуфтан наметавонам. Лекин ман мегӯм, ки якдигаршона дополнять мекарданд. Инамдаи дӯстони азиз. Якдигаршон дастгирӣ мекарданд, да? Дастгирӣ мекарданд. Хай. Ҳардуш талантливый одамо. Хай, зиндагида ҳарчи мешавад, барои мика ози чӣ шида, разделиться шида. Не ки ба ё ранги акаву дудар будам, бар он ранги дудари худашро нигоҳ мекардак, фаҳмидӣ? Ҳамқа дастгириш кардак, всё равно бояд ки хеле намекарда. Хай, намедонам. Хай, мани намедонам. Хай, албат, ягон повод будай, ки аю гирифта ё ки чӣ, ман намедонам. Инамтари, дӯстони азиз, ҳечка ҳечиро намедонам полностью, барое ки намефаҳмӣ, ки рост мега, ки дурӯғ мега. Инамтари, дӯстони азиз. Фаҳмо. Ин буд, дӯстони азиз, ақидаи Сабрина Сафарова. Давай мерем хона, Сабин. Да, сначала я пить хочу. Биров, ягон чи бихар, об мехарӣ, чой мехарӣ, чӣ мехарӣ? Тамом, рафтем. Ай тиншан бромадем. Дамо хунукаи холодильник гирифт дудак. Ту надошт хеле чи? Нет, очень вкусно. Хунукай. Na na na. نگرانی با مزه اگه تو نیستای سامی نگرانی با مزه نگرانی AHM Records. تگرانی با مزه رنگی تو نیستای زمین توی بالانتر космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров. Тигарини ба маза, ранги ту нест дар замин, туи баландтар космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров. Модели пеши пеш Инстаграм да вақте уқар мена ай уда нест ганда. Дунём рӯшан меша вақте да сторис механда. И дарандаи ваши да пеши ту меша панда. Ты да подписчик ма ай давраи алифбо бе Инстаграма сторис рӯз мекам тамошо тура ту. Якка байни миллион, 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 миллион. Тигарени ба мазаи ранги ту нест дар замин, туи баландтар космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров. Тигарени ба маза, ранги ту нест дар замин, туи баландтар космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров. Чизе байни мода меша тарафи бадиша наби. Мада мефора вақте ма гап мезанам, те хапи. Хета қауқи наги, по-любому та ай таги. Традам айда ки та медидам, мегуфтам ай май. Зиндагӣ нест аю сол, мераси ба ҳавасо. Та ай софи да соф, те духтари расо. Тера то имрӯза ба эркагӣ кардан калоне, ки имрӯз тера мехара баром ба миллион. Тигарени ба мазаи ранги ту нест дар замин, туи баландтар космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров.